салому алайкум, шаб бахайр дӯстон, чӣ хеле яка видеои ман аралаши деҳқониyan дар ҳамин тарафи байни Казан ва Уфа Удмуртский республика як магазини бачаҳои тоҷик 800 квадрат бигем ҳамаи срочно фурӯхтани шавай дусе магазин дора, якша мегам мефурӯшам таи 15-20 миллион бор дора, но ба нархи арзун метиҳад метворату кадмет қати оборудование бихари. И аслан бачаҳои Люблино, бачаҳои ҳамин магазиндор мегиранд, мефора ту қати оборудование бихари, мефора қати боро ё ҳамҷа бире 3-4 рӯз да касаш бишине чико куне савдоша бибине, агар бинӣ мешавад дар ҳақиқатан бигиред хор бортуна баред, чақ карда мешава. Фақат одаме ки желаешу боша, я одаме ки дар ҳақиқатан бигем шавқи завқи савдо дошта бошад. Кадмет пулдоре бачаҳои Люблино, бачаҳои Садовод, бачаҳои бизнесмен бигем бизнеси тайёр, савдои тайёр бире 1 ҳафта 2 ҳафта да касаш бишине, ҳамин бародар да срочно ҷоша фурӯхтане барори кор кушоиш кор. Аллоҳ да касбу кори ҳамаи тоҷико чӣ мегам баракату барор бутия. Илтимос видеоро паҳн кунед то ягон савдогар, ягон чӣ мегам тиҷораткор ин магазин бародарро бихаре. Аллоҳ нигаҳдор.